варзиш ҳамеша аз як қадами муҳим оғоз мешавад. қадаме ки шояд дар назари аввал хурд ба назар расад, аммо метавонад оғози як роҳи бузург бошад. масири расидан ба қуллаҳои баланд ва даст овардани таҷрибаи байналмилалӣ ва муаррифии кишвар дар майдонҳои варзишӣ. баргузории нахустин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба акробатикаи варзишӣ дар Тоҷикистон оғози як марҳилаи нави рушд дар ин самт мебошад. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи намудҳои варзиши гимнастикии Тоҷикистон дар пойтахти мамлакат мусобиқаи байналмилалӣ оид ба акробатикаи варзишӣ ба хотираи гиромидошти мураббии шоистаи варзиши Тоҷикистон Михаил Шапоров баргузор гардид. албатта бо ташаббуси бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи намудҳои варзиши гимнастикии Тоҷикистон нахустин мусобиқаи байналмилалӣ дар доираи 35-умин солгарди истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотираи гиромидошти мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Шапоров Михаил Николаевич мусобиқа баргузор гардид. ин нахустин қадамҳои мо буд дар баргузории мусобиқаҳои байналмилалӣ ки ҳадаф гузоштем ки дар оянда ин мусобиқа анъанавӣ мешавад ва аз ин ҳам хубтару беҳтар мегузаронем. мо кишварҳои бештарро ба Тоҷикистон даъват менамоем. албатта ногуфта намонад ки дар соли 2027 чемпионати Осиё оид ба акробатикаи варзишӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне пойтахти азизамон шаҳри Душанбе баргузор мегардад ки мусобиқаи мазкур марҳилаи омодагии варзишгарони мо ба чемпионати Осиё аст. дар мусобиқа акробатҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Туркманистон ширкат намуданд. корҳои ташкилӣ, таъмини доварон ва назорати раванди мусобиқа бардошти мактаби махсуси варзишии захираи олимпии рақами 8 оид ба акробатикаи варзишӣ ва ҷаҳиш дар батут вогузор шуда буд ки масъулин аз чунин ранг гирифтани кор хушҳоланд. наздик ба 60 нафар варзишгарону мураббиён дар мусобиқаи мазкур ҷалб гардида буданд. рақобатҳо дар гурӯҳҳои синну соли гуногун ва дар бахшҳои ҷуфтҳои занонаю мардона сурат гирифтанд. дар воқеъ рақобати байналмилалӣ ҳамеша аз варзишгар имкониятҳои бештарро талаб мекунад. дар чунин мусобиқаҳо ҳар як иштирокчӣ мекӯшад ҳам натиҷаи баланд ба даст биёрад ва ҳам нишондоди инфиродии худро дигар кунад. бештари акробатони тоҷик ки ҳоло мусобиқаҳои байналмилалиро кам диданд, аз ин фурсат мехоҳанд ба таври самаранок истифода баранд. дар ҳамин намуди 4 нафарае ки мо баромад мекунем, ҳамин 4 каси худамон беҳтарин нишон медиҳанд. давлатҳои дигар тайёришон хеле хуб аст, вале ки ҳамин мусобиқае ки дар Тоҷикистон мегузарад, мо кӯшиш мекунем айҳода хуб нишон модиҳем. ман вале хурсандам ки аз ҳама иштирокчӣ майдатарин ва мо кӯшиш мекунем ки аз ҳама ҷои якума бигирем, ишғол кунем. мо мехоҳем ки берун аз Тоҷикистон иштирок кунем. дар маросими ифтитоҳи нахустин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба акробатикаи варзишӣ роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ва масъулини соҳаи варзиши пойтахт ширкат намуданд. зимни суханронӣ таъкид гардид ки баргузории чунин мусобиқаи байналмилалӣ дар Тоҷикистон ба хусус дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе бозгоҳи таваҷҷӯҳи пайваста ба рушди соҳаи варзиш ва фароҳам овардани шароити мусоид барои мизбонии чорабиниҳои сатҳи баланд мебошад. ҳамзамон гуфта шуд ки Михаил Шапоров яке аз поягузорони мактаби акробатикаи варзишӣ дар Тоҷикистон буда, саҳми ӯ дар рушди ин ришта ва омода кардани садҳо мутахассисон назаррас аст. онҳое ки барои рушди соҳа солиёни зиёд заҳмат кашиданд, бояд дар хотирҳо боқӣ монанд, зеро ҳар як дастоварди имрӯза реша дар меҳнати мутахассисони дирӯза дорад. ёдвар мешавем ки Михаил Шапоров 17 августи соли 1950 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. фаъолияти ӯ ҳамчун як варзишгар ва мураббӣ хеле чашмрас буда унвони устоди варзиши Иттиҳоди шӯравиро дорад.
шапоров дар тӯли фаъолияти бисёрсолаи худ зиёда аз 40 нафар устодони варзиши иттиҳоди шӯравӣ, инчунин як қатор устодони варзиши дараҷаи байналмилалӣ ва ғолибону ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалиро тарбият намудааст. дар ташкилу бунёди мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 8 оид ба акробатикаи варзишӣ ва ҷаҳиш дар батут нақши Михаил Шапоров хеле бузург аст. то имрӯз шогирдону пайравонаш роҳи пуршарафи ӯро идома дода акробатикаи варзишгоҳи Тоҷикистонро ба марҳилаи нави рушд бароварда истоданд. имрӯз варзишгарони ҷавон дар майдон баромад мекунанд, аммо дар паси онҳо таҷрибаи наслҳои гузашта ва меҳнати мураббиён меистад. қайд гардид ки бо сиёсати созанда ва варзишпарварони пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таваҷҷӯҳи доимии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ солҳои охир барои рушди намудҳои гуногуни варзиш, омода намудани варзишгарони ҷавон ва таҳкими заминаҳои моддиву техникии соҳа имконияти васеъ фароҳам оварда шудааст. имрӯз шаҳри Душанбе дорои инфраструктури муосири варзишӣ буда метавонад мизбонии чорабинҳои бузурги байналмилалиро бардошт бигирад. баргузории нахустин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба акробатикаи варзишӣ низ далели равшани ҳамин имкониятҳо мебошад. ҳамзамон таъкид шуд ки мизбонии чунин мусобиқаҳо на танҳо барои рушди акробатикаи варзишӣ, балки ба баланд гардидани сатҳи касбии варзишгарону мураббиён, ҷалби бештари ҷавонон ба варзиш ва таҳкими мақоми шаҳри Душанбе ҳамчун маркази муҳими баргузории чорабиниҳои байналмилалӣ мусоидат хоҳад кард. ما بسیار خرسند هستیم که در تالار ورزشی ما نخستین مسابقه بین‌المللی آید به اکروباتیک ورزشی برگزار می‌گردد و ما می‌خواهیم که تجربه خود را در اینجا بسنجیم و بیرون از تاجیکستان باز تجربه خود را سنجیده بیرق پرچم تاجیکستان را بلند برداریم و این برای ما یک نوع ورزشی است که ما در این خودمان را نشان داده همه طرفه کوشش کنیم که جای اول را به دست بیاریم. این مسابقه برای ما یک راه کلان میشه که ما باید بر سبقت‌های دیگر کوشش کنیم که در آنجا جایهای نمایان را به دست بیاریم. акробатикаи варзишӣ аз ҷумлаи намудҳои варзишест ки дар он қувва, чолокӣ, тавозун, дақиқият ва ҳамоҳангии ҳаракатҳо бо ҳам омезиш меёбад. ҳар як ҳаракате ки дар майдон бо осонӣ ва зебоӣ иҷро мешавад, дар асл натиҷаи тамринҳои зиёд ва заҳматҳои пайвастаи варзишгарону мураббиён мебошад. барои варзишгарони хориҷ ин мусобиқа писанд омада, онҳо дар баробари рақобат рӯи майдон ҳамзамон васфи Тоҷикистон карданд. Тут очень хорошо, Душанбе город, Таджикистан. Нам понравился тут. Мы были в аквапарке, в парке Душанбе. В зале тоже очень хорошо. Мы на это соревнование готовились год. Хотели, работали. Благодаря нашему тренеру мы тут. Он все делал ради нас, он все учил. Все вольные. Из-за этого мы тут в Таджикистане. Тут хорошо, подружки нашлись. Таджикистан очень хорошие, подружились, лучшие друзья. Ну, для меня наша команда, но все сильные, конечно. Всем удачи, все молодцы. Гостеприимство здесь хорошее. Я когда приехала, мне сразу все понравилось. Девочки очень дружелюбные, хорошие. Мы как пришли, сразу со всеми подружились. Сначала было волнительно, а так вообще мне понравилось. Мы недавно только начали работать, а уже такое достижение. Я думаю, что это хорошо. дар толор фазои хоси рақобат ҳукмфармо буд. пеш аз баромад чеҳраҳои варзишгарон пур аз ҳаяҷон буд. ҳар як иштирокчӣ медонист ки чанд лаҳзаи баромад метавонад натиҷаи заҳматҳои чандинсолаи ӯро муайян созад.
ҳар як ҳаракат борҳо такрор мешавад, ҳар як иштибоҳ таҳлил мегардад ва ҳар як ҷузъи барномаи варзишӣ то ба сатҳи зарурӣ расонидан такмил дода мешавад. وقتی که ما فهمیدیم که این مسابقه در کشور خودمون در تاجیکستان است ما کوشش کردیم که خوب تیاری بینیم. برآمد ما خیلی نازک است و ما کوشش میکنیم که خوشرو زیبا برآمدمون را اجرا کنیم، جای اول را اشغال کنیم. ما باید یک چیز دیگر را بگوییم که ما بیرون از تاجیکستان در دیگر مسابقه های بین المللی اشتراک نکردیم و خیلی خرسندیم که یکم بار در حاضره یکم بار ما در مسابقه بین المللی اشتراک کرده ایستادیم. ما کم هیجان هستیم که یکم بار ما برآمد کرده و کم هیجان داریم، ولی ما خیلی خرسندیم که در این مسابقه یکم بار اشتراک کرده ایستادیم. бояд гуфт ки барои қабули ин мусобиқа ва дигар сабқатҳои байналмилалӣ имрӯз дар душанбе имконияти хуб фароҳам аст. қабл аз ин мусобиқа ду маротиба солҳои 2024 ва 2026 раиси Федератсияи ҷаҳонии гимнастика Моринари Ватанабе ба кишвари мо омада аз инфраструктураи ин риша ва дигар паҳлӯҳои акробатикаи тоҷик ошноӣ пайдо карданд ва дар ин замина як қатор барномаҳои рушди соҳа баррасӣ шуданд ва ба Тоҷикистон соли 2027 чемпионати Осиёро доданд. ин ҳам гувоҳ аз имконияти хуби инфраструктураи кишвар мебошад. барои ба сатҳи байналмилалӣ расидани варзишгар пеш аз ҳама таҷриба лозим аст. таҷриба бошад танҳо тавассути иштирок дар мусобиқаҳо ба даст меояд. ما که 4 نفره برآمد میکنیم اگر یک نفر اشتباه کند این خیلی کاری خطا میشود و از طرف داوران برای ما بله کم داده میشود و باید ما کوشش کنیم و احتیاطکارانه اجرا کنیم. باید ما در این نمود سرآستیمه نشویم. حالا ما بیرون از تاجیکستان برآمد نکردیم و من کوشش میکنم که بیرون از تاجیکستان برآمد کنم و ماه اکتبر ما به ازبکستان سفر داریم و در آنجا ما جای نمایان را به دست میاریم. امروز در این مسابقه از کشورهای ترکمنستان، ازبکستان آمدند و یا خیلی هنرمندند و ما کوشش میکنیم که در بین ویا برآمد کنیم و جای اول را گیریم.
баромади мо то ҳол бад набуд ва кӯшиш мекунем ки ба финал бирасем. тавре болотар ишора кардем, рақобатҳо дар гурӯҳҳои синну соли гуногун ва дар бахшҳои ҷуфтҳои занонаю мардона сурат гирифтанд. дар ҷуфтҳои сегона ва чаҳоргона ҳам духтарон ва ҳам писарони тоҷик ҳунари хуб нишон дода мақомҳои ифтихориро соҳиб шуданд, гарчанде зиёди онҳо бори аввал дар чунин мусобиқа баромад мекунанд. Я занимаюсь акробатикой уже более 3 года. Мои первые соревнования были в 2024 году. Это были мои первые соревнования в тройке. На этих первых соревнованиях мы получили 1 место. В сегодняшнем турнире наша тройка выиграла 1 место в категории 11 и 15. Первую композицию мы готовили более 3 месяцев, вторую 2 месяца. Эти соревнования были 1 раз у нас. Мы тренировались очень долго. У нас были много трудностей, но мы справились с этими трудностями. В текущем году, в октябре, наша сборная и наша тройка также едет в Узбекистан на соревнования. Там тоже будут разные страны, и мы попытаемся получить медаль, 1 место. аз кишвари ба мо дӯсту ҳамсоя Узбекистон 10 варзишгар дар мусобиқа ширкат намуданд ва духтарони узбек дар ҷуфти дугона бисёр ҳунари шоиста нишон доданд. Я занимался спортом 9 лет. Мне очень нравился Таджикистан. Его масштаб очень красивый. И мне нравятся турниры, в которых я участвовала. Я была такой турнир 5 раз. Таджикистан, Ташкент, Кыргызстан и Казахстан была. Я люблю этот спорт, потому что это мой жизнь. Biz O'zbekistondan tashrif buyurdik, Samarqand shahridan. мо аз шароити баргузории мусобиқа ва сатҳи ташкили он қаноатмандем. душанбе барои рушди акробатика имкониятҳои хуб дорад ва баргузории чунин чорабино метавонад ба рушди минбаъдаи ин намуди варзиш дар минтақа мусоидат кунад. бовар дорем ки ин мусобиқа барои варзишгарони ҷавон оғози хуби роҳи иштирок дар мусобиқаҳои бузурги байналмилалӣ хоҳад буд. шогирдони мо хеле хуб баромад карданд ва он нақшае ки мо таҳризӣ карда будем амалӣ гардид. тоҷикистон соли 2027 низ мизбони чемпионати осиё оид ба акробатика мешавад ва мо низ бо ҳайати васеъ иштирок менамоем. Bolalarimiz yaxshi ishtirok etib, g'olib bo'ladi deb umid qilamiz.
дар воқеъ варзишгар бо рақиби пурқувват вақте баромад мекунад худро бештар месанҷад. ӯ мефаҳмад ки барои қадами баъдӣ чӣ бояд кард, кадом унсурҳои техникӣ бояд такмил дода шавад ва дар кадом самтҳо бояд бештар кор кард. аз ҳамин лиҳоз нахустин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба акробатикаи варзишӣ дар Тоҷикистон метавонад оғози як марҳилаи нав барои ин навъи варзиш бошад. аксарият варзишгоҳои мо дар ин мусобиқа якумин бор иштирок карданд. ба назари ман ки як таҷриба барои онҳо шуд ки дар оянда дар мусобиқаи байналмилалии дигар давлатҳо хеле иштирок кунанд, намоиши худро нишон диҳанд. акнун ин мусобиқаи мо ҳар сола мешавад. дар оянда варзишгоҳои мо хуб омода меояд ки таҷрибаи худро нишон диҳанд. ёдар мешавем ки дастпарварони мактаби махсуси варзиши захираи олимпия рақами 8 бештари мунтахаби кишварро ташкил медиҳанд ва имрӯз ҳам ҳунарашон чашмрас буд. дар умум нахустин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба акробатикаи варзишӣ дар душанбе нишон дод ки барои ин кор замина вуҷуд дорад. ин мусобиқа ҳамон қадами аввал буд, қадаме ки барои варзишгарони тоҷик таҷрибаи нав дод, қадаме ки барои мураббиён имкони санҷиши натиҷаи кори худро фароҳам овард. албатта қадаме ки барои густариши робитаҳои байналмилалӣ замина гузошт. дар умум варзишгарони тоҷик бо гирифтани 20 медали тилло, 5 нуқра ва 2 биринҷӣ мақоми аввали dastaviро ишғол карданд. намояндагони ӯзбекистон ҷои дуюм ва акробатони туркманистон бошад мақоми сеюми dastaviро ишғол карданд. дар воқеъ имрӯз душанбе шоҳиди як рӯйдоди нав дар таърихи акробатикаи варзиши Тоҷикистон гардид. рӯйдоде ки аз дӯстӣ, рақобат, эҳтиром ва орзуҳои бузург иборат буд.